қаҳрамони феълии Тоҷикистон бошгоҳи Истиқлоли Душанбе ҳангоми қуръакашии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё дар сабади сеюм қарор дошт. Дар натиҷаи қуръакашии Истиқлол ба гурӯҳи А шомил шуда бо дастаҳои Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ, Шабоб Ал-Аҳлии Амороти Муттаҳидаи Араб ва ғолиби ҷуфти Ал-Ғарафаи Қаттар АГМК Узбекистон бозӣ мекунад. Даври гурӯҳии мусобиқаи асосии бошгоҳии Осиё дар минтақаи Ғарб аз 14 то 30 апрел ва дар минтақаи Шарқ аз 21 апрел то 7 май дар шакли мутамарказ баргузор мешавад. ҳамчунин дар шаҳри Куала-Лумпури Малайзия маросими қуръакашии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё низ сурат гирифт. Дар ин мусобиқа имсол ду дастаи футболи Тоҷикистон Хуҷанд ва Равшан баромад мекунанд ва ҷараёни қуръакашӣ рақибони онҳоро муайян кард. Дар минтақаи марказӣ 7 даста ба ду гурӯҳ тақсимбандӣ шуданд. Тибқи он дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб шомили гурӯҳи И гардида бо дастаҳои футболи Дордои Қирғизистон аҳли Туркманистон рақобат мекунад. Бошгоҳи Хуҷанди Хуҷанд бошад дар гурӯҳи Ф бо тимҳои АГМК ё Насафи Ӯзбекистон, Алти-Насири Туркманистон ва Олои Қирғизистон барои баромадан ба марҳилаи навбатӣ талош мекунад. баргузории бозиҳо дар ин марҳилаи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё моҳи май дар назар аст.